дар тоҷикистон бо ҳукми додгоҳи ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти суғд се нафар сокини ин минтақаро бо айби мансубият ба гурӯҳи исломӣ ҳизби таҳрир ба мӯҳлатҳои гуногун аз озодӣ маҳрум намуд ду нафари аз маҳкумшудагон дар гузашта бо айни айбҳо маҳкум гашта буданд судия зоирзода боирҷон хабар дод ки юсупов абдуҷалили 4ил7афтсоларо додгоҳ дар фаъолияти ташкилоти экстремистӣ айбдор дониста ба муҳлати 8ашт сол аз озодӣ маҳрум кард инчунин насрулло қодиров ва анвар аббосови чилусесола барои хабар надодан айбдор дониста ду сол ва як солу ду моҳ аз озодӣ маҳрум шуданд таҳририяти сомонаи хабарҳо ба манбаи худ дар вилояти суғд такя карда хабар медиҳад ки маҳкумшудагон аз фаъолони ҳизби таҳрир набуданд ҳарчанде ки ду нафари онҳо гузашта бо чунин айб маҳкум шуда буданд эҳтимол аст ки айнан ҳамин чиз сабаби дубора маҳкум шудани онҳо гаштааст чӣ тавре ки як сокини маҳаллӣ бо ошкор накардани номаш хабар дод хадамоти махсуси тоҷикистон дар охири сол дар хусуси боздошти гурӯҳҳои исломӣ ҳисобот медиҳанд вале бо сабаби он ки имсол боздошти аъзоёни ҳизби таҳрир на он қадар зиёд буд хадамоти махсуси тоҷикистон маҷбур аст ки барои нишондод ҳар касеро рӯ ба рӯ ояд боздошт кунад